дар вилояти суғд ба рушди футбол ва оммавигардонии ин намуди варзиш таваҷҷӯҳ равона гардида, ташкилу баргузории мусобиқаҳои варзишӣ ба ҳукми анъана даромадааст. Бахшида ба рӯзи ҷаҳонии футбол бо ташаббуси гурӯҳи ширкатҳои фаровон, мусобиқаи футболи хурд миёни дастаҳои ширкатҳои мазкур роҳандозӣ гардид. Дар ин мусобиқа дар ду гурӯҳ маҷмӯан 16 даста байни худ сабқат намуданд. мусобиқаи футбол давоми 45 рӯз дар майдончаҳои хурди футбол ки ба талабот ҷавобгӯ аст идома ёфт. ҳадаф аз ташкили чунин мусобиқаҳои варзиширо масъулин дар тарғиби тарзи ҳаёти солим, умумавияти варзиш ва рушди ҳамаҷонибаи футбол маънӣ дод намуданд. дар тоҷикистони собиқистиқлол бо таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои пайвастаи ҳукумати мамлакат ба рушди футбол афзалияти бештар дода шуда, бо бунёди варзишгоҳҳои замонавӣ, ташкили мусобиқаҳои гуногун, сафи дӯстдорони ин намуди варзиш футбол сол аз сол зиёд мешавад. таҷлили бошукӯҳи рӯзи ҷаҳонии футбол дар вилояти суғд шаҳодати он аст, ки Федератсияи футболи вилоят дар заминаи дастуру супоришҳои президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон баҳри рушди футбол ва амалӣ шудани ҳадафҳои неки давлату ҳукумат аз имконоти мавҷуда мақсаднок истифода мекунад. баргузории мусобиқаҳои футбол миёни корхонаву ташкилот ва муассисаву идораҳо маҳз ба хотири ҳавасмандсозии ҷомеа ба футбол ва тарғиби тарзи ҳаёти солим маънидод мегардад. баргузории мусобиқаи хурди футбол дар мустаҳкам гардидани риштаи дӯстӣ, солимӣ ва ҳавасмандии онҳо ба ин навъи варзиш мусоидат мекунад. баъди муайян шудани ғолибони мусобиқа дар фазои тантанавӣ ба онҳо тӯҳфаҳои хотиравӣ, ҷом ва медал супорида шуд. тасмим гирифта шуд, ки минбаъд ҳам чунин чорабиниҳои варзишӣ ташкил ва роҳандозӣ карда мешавад.